ассалому алайкум дӯстони азиз, тамошобинои канали Саудо ТВ, мардуми ютуб, мардуми сарбаланди тоҷик, мардуми муҳоҷир. Ҳама каса хубен. Ирӯз 10 сентябри соли 2024 ҳазор рубл дар бонки Схата 117 сомону 50 дирам. Ба канали мо Саудо ТВ хуш омаден. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. Замин, мошин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp 97 ахир шурӯъ кунед, рекламаш мекунем. Ирӯза намурда ҳастад. хонаҳо аз ноҳияи Файзобод, ноҳияи Ёвон, ноҳияи Фархор, ноҳияи Данғара, ноҳияи Рудакӣ, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, шаҳри Душанбе, шаҳри Бохтар, шаҳри Турсунзода, ноҳияи Муъминобод, трактори фурӯшӣ, рекламаҳои зур барои шумо мақсад ҳама шумода дар кори бачаҳо бо диққат тамошо кунед. Квартираҳои фурӯшӣ ҳам ҳастад. ба хотири пешрафти канали Саудо ТВ хоҳем ки хеле наворо зиёд шавад, хонаҳои арзон зиёд бошад. Агар ҳам видеонаварда лайкҳоро бачаҳо ҳама каса бизанед, дар канал подписатсия кунед. мо дар беҳад хонаҳои арзон зиёд рӯй мекунанд. хулос успети ягонашам мегирем бардор азиз. навниҳоле дар ютуб ба номи DH Academy. дар ин канал зиндагии ашхоси муваффақ ба шакли мухтасар ва ҷаззоб баррасӣ мешаванд ки тамошои онҳо ба шумо илҳом мебахшад. шаърҳои ахлоқию маънавӣ ки боиси таскин ва оромиши шахс мегарданд. омӯзиши забони англисӣ ҳамагӣ дар 16 дарс. дар ин 16 дарс кафолат дода мешавад ки шумо бо забони англисӣ гап мезанед ва дар оянда боз ҳам наворҳои муҳимтар ва корбурдитар дар зиндагиро тақдиматон хоҳем кард. рушди ин навниҳол аввал ба яздони пок ва баъд ба дастгириҳои шумо азизон вобастагӣ дорад. танҳо кӯмаки ройгони шумо дунболагирӣ кардани мо аст. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ноҳияи Рудакӣ, повороти Ленинград, доми неҳетажа, хона дар 6 этаж қарор дорад. духонага 50 квадратни метр, нархша 260 000 сомон мегам, бо савдо мешавад. хона коробка чӣ хел мебинед, ана ҳами састияни хулас фурӯхта мешавад. 260 бо савдои хубам дорад. дӯстони азиз, дукомнатага мақсад якум ошиёна бино мега магазинаи хона дар лаби роҳи калон, маршруткаи 41 ва 45 мегзарад аз назди хона меравад. дар назди хона коллеҷи тиббӣ, масҷид, мактаб, садик, бозорча ҳастаи хулас. маълумоти пурра рақамҳои WhatsApp 46 46 аз номи канали Саудо ТВ занг занед. азиз дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати Акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, Акаи Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марҳамат занг зада бортон равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо сохт саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, барои шумо билети донишҷӯӣ лозим боша, агар дар WhatsApp Акаи дале муроҷиат кунед. дар байни 10 рӯз шумода билети донишҷӯӣ тайёртон мекунанд. коршон онлайн. шумо фақат як сурати живой аз миён боло, сурати паспорт ва миграсиони карта рӯй мекунед. коршон қонунӣ, ҳуҷҷатҳошон ба тамоми шаҳрҳои Русия кор мекунад. Акаи далер дар хизмати шумо 24 соат. ина аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. баъди гирифтани билет донишҷӯӣ шумо не ҳуҷҷат мекунед, не патент, не документ ба чакбо. ина марҳамат аз номи канали мо Саудо ТВ ба Акаи далер муроҷиат кунед. дӯстони азиз, мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Бохтар, сентри шаҳри Бохтар, кӯчаи Ҷалолиддин Румӣ 253, 4 сотих, 3 хона, нархш 600 000 сомонӣ, бо доллар 54 500 доллар, рубл қатӣ 5 миллион рубли русӣ. дӯстон занг занед. WhatsApp-шон 0700 аз номи канали мо Саудо ТВ занг зад пирсен. дӯстон азиз, кухни ҳамом дар дарунаш, масҷид, мактаб наздик, документҳо 100% бо савдо мешавад. фақат конкретни харидор бошӣ, агар ина занг зада.
600,000 сомонӣ ремонти хона замонавӣ масоати калони 4 сотиха 3 хона кӯчаи Ҷалолиддин Румӣ 253 шаҳри Бухтарӣ сентри шаҳри Бухтарда қарор дорад. Ана ҳамин хона дарҳол бояд чӣ савдо карда шавад. успед карда бигирем дӯстони азиз. мегзарем ба сеюм трактори фурӯшӣ. трактор Т40 дар ноҳияи Муминобод сенаш 30,000 сомонӣ солаш 1990 аппараташ 18,000 сум нархи обши 30,000 сомонӣ дизелни коробка механика бо арзон мешавад. балоно 60%. телефоношон 918 ёки ватсапшон +1 ахираш 5766 аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. мега ки 30,000 сум будааст аппараташ 18,000 сум. ака ма фикр мекунам ки отдельно мефурӯшанд обши 48 мешавад ёки обши 30%. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар ноҳияи Файзобод деҳаи Алловак 4 комната масоати 5 сотихаи калон 240,000 сомонӣ 240,000 сомонӣ да ана ҳамин хонара метавонед ҳозир занг занед бигиред. хона сасяни 100%. 4 тараф маҳкам кардагӣ. масъалаи об светаш проблема нестай. ремонти хона замонавӣ мақсад барои зиндагӣ кардан шароитош 100%. документош ҳам ҳастай, проблема надора. наздикиша масҷид, мактаб, больница ҳастай. харидори конкретни бошӣ занг биза хонара биёбин ай пеш бо муомилаш мекунем. хона хонаи замонавӣ фасони зур 240,000 сомонӣ бо савдо дора 5 сотих 4 хонаи фасони замонавӣ. ватсапшона аз номи канали мо Саудо ТВ занг занед. ин хонаҳо худо хоҳад ба зудӣ савдо мешаванд. чизе доред роӣ кунед. фақат Саудо ТВ дар хизмати шумо дӯстони азиз. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан дар ноҳияи Ёвонаи шакл 3 комнатага 2 этажа яъне ки дуюм этаж 74 квадратни метр 300,000 сомонӣ меган. 300,000 сум бо муомила дора. рақамҳои ватсап 44 24 да занг занед. ноҳияи Ёвон 50 солагӣ 3 ҳуҷрагӣ дар дуюм ошёна ремонти замонавӣ дорад. ҳуҷҷатҳо 100%. масҷид дар наздикиш панҷбахта ҳастай. мактаба беморхонаву садик дар наздикиш вуҷуд дора. ина ҳамом, ина хона, ана обш. маълумоти пурра аз номи канали Саудо ТВ рақамҳои 7393 дастӣ ёки ватсап 44 24 занг занед. меҳнатора пабратски қадр кунед бачако. ҳамин касоне ки тамошо мекунанд просто так ба хотири фоидаи худтон тамошо накунед. ҳамин ки тамошо карден моро ҳам дастгирӣ кунед. лайкора монед, подписатсия кунед, комментарий кунед. мегзарем ба шашмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 4 комната масоати 6 сотихаи калон. ина деҳа мақсад хонаи заминӣ дар деҳа ноҳияи Ёвон совхоз 4 комната масоати 6 сотиха хона коробка иҷада оғил болош каххона ошхона анҷомхона ҳастай. хулас хонаи фурӯшӣ 4 дар хона падвал аловхона анҷомхона 6 сотих замин ноҳияи Ёвон деҳаи Фурқат совхоз роҳи деҳаи Фурқат да мега мақсад ҳамин тарафода қарор дорад. инами деҳа мақсад дигоҳ кунед чӣ хел мардум ҳама падрияд растаҳо фасон кардагӣ ҷойи хуб да хулас метавонед худтон муроҷиат кунед бигиред ша. хонаҳотона навор кунед. чем сурат видеонавор карда роҳӣ кунед бо худо хоҳад беҳтарин мешавад. ба видео мардум бо бисёртар мақсад тамошо карда мегираш. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 3 комната масоати 12 сотиха деҳаи чорум долина ҷайҳун қумсангир да будааст. ноҳияи ҷайҳун қумсангир деҳаи чорум долина ана ҳамин хеле адрес дӯстон. ина хона мана хона 150,000 сомонӣ нархаш. об дар ҳавлӣ нигоҳ кунед ҷое ки об аст зиндагӣ шоҳона вуҷуд дорад. салом алейкум мардуми хонахар
хонаи фурӯшӣ дорум дар ноҳияи Ҷайҳун, деҳаи 4 Долина меган. хона иборат аз 3 ҳуҷра, калидор, ҳаммом, хонаи заминӣ, масоати калони 12 сотиха. инамеқа кардем хонара далши бо касе ки мегира худаш ба хости дил ремонт мекунад, зиндагӣ мекунад. маълумоти пурраша рақамҳои 0019 ватсапшон ахираш номерашай. ҳозир занг бизанед, ина бигиренша 150 000 сомонӣ. мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. мардуми сарбаланди Фархор амҷа ҳастен, тамошо кунед. хонаи фурӯшӣ дукомната масоати 8 сотиха. ноҳияи Фархори 1 май ана ҳамуҷа 150 000 шам фурӯхта мешавад. 24 39 ватсапшон занг занед. ду дар хона. хоб дегдонхона дорад. масоати 8 сотихаи замин дар Первомайск ки қарор доштааст. барои зиндагӣ кардан камтар ремонт мекунӣ, тамом. мақсад хона ба ремонт эҳтиёҷ доштааст. ин тараф бараки ҳамара кардагианша мегирен, бо ягон сум расходаш мекунен, зиндагӣ кардан мекарден. дӯстон 150 000 бо муомила дорад. дар мо комментария ҳатман нависен аз куҷо то чанд сума, аз кадом территорияҳо чанд сотих шумо да хона дар кор. мо ҳаракат мекунем аз рӯи комментотон кор кунем. дӯстон мегзарем ба нӯҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 5 комнатаи масоати 6 сотиха. ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград 265 000 сомонӣ. ватсапшон 91 18 занг занед. ҳавлии фурӯшӣ Истиқлол 5 6 сотих замин. ноҳияи Рӯдакӣ будааст. фабрика Истиқлол 15 6 сотих замин. хоб 3 та подвал дора. се подвал дошта 100 метри квартӣ ташкил мекуна мега. забор дора, дарвоза дора, об барқ ҳаста мега. кӯчаҳои кушод, ҷои беҳтаринаи подвал пӯшондагӣ. мақсад 30-40 000 мега. хонада расход мекунен. хонара мақсад мебардорӣ, зиндагӣ мекунӣ. ина ҳамиқа кардагианша. маълумоти пурра оиди хона, рақамҳои ватсап занг занед. дӯстон мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ 2 сотиха масоати 2 сотихаи 3 комнатага, повороти Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ 220 000 сомон нарх. хонаи фурӯшӣ қарор дорад шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, повороти Ленинград, Дарёбод 2. пешишта мактаб, балниса, бозорча ҳамаш ҳаст. хона аз 3 ошёна иборат мебошад. кухни бания бахшиш хона аз 3 комната иборат мебошад. кухни бания, ҳуҷҷатхона ҳамаш ҳаста. хонаҳо отдельни кардагиан. ҳуҷҷатҳо ҳама сатфоиза. тайёрай бисёр арзон намешавад. мақсад камтар муомила дорад, не ки хеле мақсад расчёти 210 212 13 расчёт нагиренда. хеле бад арзониш мақсад намекунанд. кам беш муомила дора. хитом бо муроҷиат карда бигиренша. мегзарем ба 11-ум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ як комнатни квартираро карданд ки дар 4 этаж 40 квадратни метр. якум микрорайон, шаҳри Турсунзода 245 000 сомонӣ нархаш. бо арзон мешавад. срочна фурӯшӣ як комната 4 этаж, доми 15А, евроремонт кардагӣ, кухни дорад. хоб хонаҳо дидесен кадом состояние қарор дорад. мактаб, садик, стадион, ино ҳамашон мега дар наздикиш ҳастай. хулас ҷои хуб, ҷои беҳтарин, ремонти хуби замонавӣ. маълумоти бештар оиди ҳамин хона, ина рақамҳои дастӣ 35 аз номи канали мо Саудо ТВ. дӯстон ҳозир занг бизанен, маъқул боша бигиринша. лайкотона каси намонда боша, ҳамун лайкора бизанен. дар канали Саудо ТВ подписатсия кунен. наворои мора бо диққат тамошо кунен. худохоҳ ягон хона меоен. мегзарем ба 12-умин комнатага. ина ҳамин хонаи барак, шаҳри Левакан, сарбанди пешина, мактаби 14 наздикай мега 260 000 сомонӣ.
سه خانه بانیه حجت خانه سویت هست آب هسته در سربند مکتب متونگ بالنیسا بازار همش نزدیک است سه کمناته 5 ساتیخه با اترشکه علیش میشود اینا مرامت وارینتو خطونه پیشنهاد کردین دوستان ما حرکت کردیم که هرچند شما خواهش کردین از روی کامنتاتون از روی خواهشاتون حرکت کردیم خانه های ارزان نوار کنیم نوارای ما را مردمی مهاجر 70-80% تماشا میکنن خوشا به حال همتون خداوند همتون نگهبان باشه دستگیری ما را فراموش نمیکنیم لایک میزنیم پدیلیت میکنیم پادپیسات میکنیم همین نوار ایروزه یگان خانه بدتر بدین نیفتیم به خواست دل ناامید نشوین نوار بعدینه ما را تماشا کنین یگان تا انشالله میوین نمره برای رکلام کردن ماشین زمین چیزی باشد در واتساپ ما روی کنین نوار بعدینه رکلامش میکنین فروش نمیگذاریم پیشای برآمدن از نوار همه کسا لایک و بپلا مونین کانال دا پادپیسات سکنین در کامنتاریا فکراتون نویسین زنده و سربلند باشین تا نوار بعدینه خودتون احتیاط کنین عزیز